ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар Северни қарор дорем. аз ин тараф светофори Северни, ба тарафи дасти рост равем агар Медгарадок мешавад, Цум, Исмоили Сомонӣ, марказ. ба тарафи дасти чап гардем, донишгоҳи аграрӣ ва Данасос. аз ин тараф бошад боғи ботаникӣ ва роҳ ба сӯи Товус. дар ин ҷо садик аст, боз дар қафоям як садики дигар. хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст, дар қафои ин бино. бисёр бад гап намезанем, рафт. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошона иборат аст. хонаи фурӯшиамон дар 14 ошонаш ҷойгир мебошад. мана ҳамин гуна лесенчи площадка мебошад дӯстони азиз. айни замон таъмир идома дорад. ба наздики бинои аллакай месупорам ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ як хонага мебошад бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 14 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошона иборат аст. дар болои хона дӯстони азиз боз террасаам ҳаст. аз худи ҳамин хона 45 метри квадратӣ мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед, даромадгоҳ, прихожа, коридор, ҳоҷатхона ва ҳамом, ошхона, якум ҳуҷра ва гардеробни. ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳамом. аҳамияти дӯстони азиз, чӣ қадар хона таъмири зебо ва таъмири нав дорад. баъд аз таъмир оло ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест дӯстони азиз. ва дар таъмири хона маблағи зиёд сарф шудааст. ҳай худатонам мебинед, аз худи хона маълум аст ки чӣ қадар маблағи зиёд дар таъмираш сарф шудаги дӯстони азиз. ҳамаи мебелу техникаи нав ва қимат мебошад дӯстони азиз. мана ҳамин гуна шкафҳои зебо, беручкаян шкафҳошон дӯстони азиз. ҳамаш сенсорӣ мебошад. дар хона дута кондитсионер ва дута телевизор аст. отопление гузарондагӣ, ҳамаи батареяҳо часпондагӣ. ва тамошобинони гиромӣ, мана ҳамин диван, ин раздвижной диван мебошад, яъне аст тагашро поён мекунем, диван мешавад. ва ин ҳуҷраи истиқоматӣ. кондитсионер, телевизор, спальни гарнитур, ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. ҳамаш бо таъмири беҳтарин мебошад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. Северни мебошад. боло меравем малакаи чораҳаи Северни мешавад. поён фуроем Медгарадок, боло буроем ва Данасос мешавад дӯстони азиз. минтақаи назди маркази шаҳр, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи марказӣ. ва дар ин ҷо дӯстони азиз гардероб аст. метавонед харидорӣ карда гардероб кунед дар ин ҷо, ё ин ки метавонед кладовка кунед. ихтиёри шумо. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидем, бениҳоят хонаи хуб мебошад. бо таъмири беҳтарин таъмин аст. хонаи нав аст. ҳеҷ кас ҳоло зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. бо таъмири беҳтарин таъмин аст. нархи хона бошад 553 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, боз террасаам ин хона дорад. ҳозир террасаам нишон медиҳем. 45 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, пентхауси хона 45 метри квадратӣ мебошад. тамошобинони гиромӣ, сарҳадашро ҳозир мефаҳмонем. аз ман ҳамин ҷо сар карда, аз ман ҳамин сиёҳӣ, аз ман ҳамин ҷо сар карда меравад дӯстони азиз. ва аз ҳамин
دیوال از همین بیتونه تقریبا 30-40 سانتی متر ایستارک. یعنی خیلی که فهمیدم خیلی بپوشه دوستان عزیز. من همین گونه سرحدش هست. امیدوارم فهمیدین تماشاگران گرامی. 45 متر کвадрати. در من همینجا درش رو میمونین دوستان عزیز. مختمش میکنین و یک تراس تیار میشه دوستان عزیز. به نهایت چیزی خوب است. حاضر کمتر پس نشون میدیم که چگونه میتونین اینجا تعمیر کنین. و من مرحمت به نهایت منظره زیبای شهر دوشنبه مرکز شهر دوستان عزیز. حاضر باشد در روی اکران نواری پیدا می شود که چگونه میتونید همین جای تعمیر کنید. و با همین نوار ما به انجام میرسد. رحمتی کلام که ما را تا آخر تماشا کردین. برای رکلام بر رقم 907 14 55 15 تنها در واتساپ اینکی تلگرام مراجعه کنید. تا بازدید برای کار خدا نگهبان.